ассалому алайкум дӯстон, тамошобинои канали хонаҳои душанбе. Ҳама каса хубен? Тинҷен имрӯз 28 июн 2026 сол 7 ёки 8 хона аст дӯстон. Ман навор мекунам, хушука тамошо кунем бачаҳо, сабр када монтаж мекунем, дар бораи ҳар як хонаҳо маълумот медиҳем бачаҳо азиз. иншоалло ки навори зурай аз ҳамаи тарафҳои Тоҷикистон мо хона навор кардагем. ҳастаи хонаҳои назди ҳавлигӣ, ҳастаи квартираҳои фурӯшӣ, ҳастаи бо якчанд эълоное ки манфиати мо ва шумо дар бачаҳо. хулоса чӣ гуфтанем, баъдан барои қабли реклама ватсап мегузорем, роӣ кунем, чиз дорен навора шурӯъ мекунем, то охир дӯстон тамошо кунем. ва дӯстон азиз, кадомитон ами наворои Сауду ТВ-ра дар YouTube тамошо карда наметонен, дураи ватан ҳастен. Сауду ТВ телеграм канал шудаги бачаҳо азиз, силкаш дар ами таги комментара. ана ҳами телеграм канали Сауду ТВ дӯстон. бовар кунед, канал беҳад зур пеш афзай. силкаш дар комментара дар омада тамошо кунед. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи 9-ай, масоҳаташ 55 метри квадратӣ дар ноҳияи Шоҳмансурай, яъне ки дар шаҳри Душанбе. Дукомната якхонагара духонага кардиянд, 55 квадрат бачаҳо. ду хонаи калон мешавад, наздикии маркази дилхушии 9 мега. хуб, тарабхонаи шоми бадахшонда қарор дорад. доми 14 ошёна, хона дар ошёнаи 9 қарор дорад. перегарод кардан дорад. хуб, бо дару тиреза таъмин кардагӣ, техпаспорт дорад. арзиши хона дӯстон 580 000 сомон бо муомила мешавад. ина рақамҳои 7606 да кадомитонда лозимай боқимонда маълумоташа дӯстон занг занем бигирен худтон. дӯстои азиз, ҳамин одам маем навор кестам. дар ноҳияи восе як хонара видео кардем, деҳаи Шобикада қарор дорад. 6 сотиқай, 3 хонаҳай, 368 000 сум мегашад. и дарвоза аз ами хона то шоҳроҳи восе Кулоба тақрибан 1 километрро масофа дорад бача азиз. хуб, ҳавли ҳамвор, дариҷа баракӣ, ошхона, анҷомхона, кухни ҳамаш кардагӣ бача азиз. хулосаи гап дӯстон 368 000 бо муомила дорад. видеора тамошо кунед. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ равон кардан ки дар Душанбеҳай, ноҳияи Рӯдакӣ, ҳавароти Ленинград, духонагаи 49 метри квадрата, доми 16 ошёна, хона дар ошёнаи 16-ум, нарх бошад 397 000 сомонӣ. ду та рақам дастӣ ватсапаш дар рӯи экрани шумо метавонед ҳозир занг занед. ҳар дуи хонаҳо тирезадор. хонаи зал 3,5 яъне ки 16,5 метри квадратӣ. хонаи хоб 3,4 13,5 метри квадратӣ. кухни 2,70 ба 3,30 9 квадрат. баня 2,20 ба 1,40 3,8 квадрат. ҳоҷатхона 1,5 квадрат. калидор 4,5 квадрат. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳамаш отдельни. хона дорои об ва свети постоянӣ ва ремонтҳои дараҷаи олӣ дӯстон. марамат 397 000. видеора тамошо кунед худтон.
дӯстои азиз, ҳамин хонаро худам навор кардам. нигоҳ кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восе, кӯчаи Умари Хайём, 4 сотиқ замин, 4 дар хона, 430,000 сомон. хонаҳо бо семенблок кардагӣ. дӯстои азиз, чизе ҳастай мегум бо семенблок. инами ҳолат, инами састани 430,000 сум. видеоро тамошо кунед, маъқултон боша зангза бигиред. кадумитон кӯчаи Умари Хайём омиден анами ҷай. дӯстои азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар этажи якум, масоҳати 63 метри квадратӣ. и дар гиҷое медонед, дар диагностикаҳай территория 46, яъне ки дар шаҳри Душанбе. 536,000 сомон арзиш бо худохоҳад муомила мешавад. этажи якум, 63 квадрат, дукомната квартира, диагностика Душанбе, 536,000 сомонӣ. занг занед. дӯстои азиз, боз як хона дар ноҳияи Восе навор кардам. ман нигоҳ кунед. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи Восе, деҳаи Шобика, лаби роҳ, 4 хона, 6 сотиқ замин, дарахтҳои мевадиҳанда, об, свет, 2 намуди об, наздикии точкаи моҳихӯрӣ. и дар Шобика. 430 та, 2 та рақам, дасти WhatsApp дар рӯи экрани шумо метонед боқимонда маълумоташа бигиред. дӯстон, видеоро тамошо кунед. дӯстои азиз, генератори фурӯшӣ равон карданд ки дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, яъне ки дар Кӯйбеши Пешина қарор дорад. генератор дӯстон итальянскиай, 15 киловаттаи, нархаш 25,000 сомонӣ бо муомила мешавад. WhatsApp дар рӯи экрани шумо. кадумитон дар лозимаи марҳамат дӯстон занг зада пурсон шед. генератор арзонтар мондан ки савдо шавад. занг занед. бародарои азиз,
квартираи фурӯшӣ ҳастад, ки якхонага квартира дар этажи 4 масоҳати 41 метри квадратӣ дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе 520 000 сомон бо муомила. Чӣ хел мебинен ремонто кардагӣ тайёр ба талаботи зиндагӣ ҷавобгӯ. ноҳияи Сино 4 этаж 41 квадрат 520 рақамҳои 36-33 да кадометон да мисолам хеле хона дар кора интересоват мекунед, занг занед, боқимонда маълумоташа бигиред. дӯстон, навори мо тамом шид. чизе буд ҳамаша навортон кардем. ман ватсап мегзорам дар рӯи экран барои қабули реклама. хона, квартира, замин чизе боша рӯй кунед, ё ки омода ай пеш навор мекунем. дар видео лайк монед, дар канали хонаҳои Душанбе подписа сакнед. ин канал дӯстон ай Душанбе хонаҳоро бисёр қабул мекунем. хулоса дӯстон, як та лайк монед, дар канал подписа сакнед. зинда бошем бачаҳо азиз.